салом дӯстон, ба фикрам афсонаи Жирона дар миёна ба охир расид. Ин даста бозам имтиёз аз даст дод ва агар ҳамин тавр идома кунад, аз чоргонаи беҳтарин ҳам берун мемонад. Проблемаи муҳимтар аз Баварияу Жирона Наполи дар Италия дорад. ҳардуи ин дастҳо агар дар Испания ва Олмон бо як пӯи ланг баҳри чемпионӣ лоф мезананд, Наполи на фақат унвони қаҳрамониро дифоъ карда наметавонад, балки обрӯи рехтагиро дигар бардоштаам наметавонад. барои ҳамин ду рӯз пеш аз бозӣ бо Барса дар Лигаи Чемпионҳо сармураббияш Валтер Мацари ба истеъфо равон карда шуд. дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбоҳои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. дӯстон, имшаб ду бозии муҳим дар Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати EAX бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. баъди барканории Мацари ба кӯмаки дастаи Осимхену Хвича сармураббии мунтахаби Словакия Франческо Калсона мешитобад. вақти гусели нофурам ва дилхунуки Мацари бошад, президенти неаполитянҳо чунин навиштааст: Валтер Мацари дӯсти Наполи ва оилаи Де Лаурентис аст. ин хайрухуши дарднок аст, зеро ӯ вақти вазнин барои кӯмак омад, вале мо бояд як чизро ба назар гирем. барои мухлисони Наполи чизҳои бештаре лозим аст. акнун нафаре омад ки бо Сари ва Спалетти кор кардааст ва бештари бозингаронро мешиносад. президенти Наполи Аурело Де Лаурентис дар интервю ба Sky Sport ишораам кард ки пеш аз бозии мушкил бо Барса биёед ба Калсона халал нарасонем. акнун чӣ тавре ҳама медонанд, паго рӯзи 21 феврал Наполи дар доираи бозии якуми даври 8-1-ниҳоии Лигаи Чемпионҳо дар майдони худ Барселонаро қабул мекунад. дар мавриди Наполи танҳо ҳаминро мегӯям ки аз оғози мавсим ин аллакай рафтани дуюмин мураббии Наполи баъди Руди Гарсия бошад. мураббии собиқи Роналдо ҳам дар Наполи кореро карда натавонист. хулоса, пеш аз бозии муҳим зидди бачаҳои Хави, мӯи-лабсафеди Наполи хуб номаъқулие кард ки нисбати рафиқаш Мацари бовариро аз даст дод. вале ба назарам ки ин ҳилаву найранги итолиёвиҳо мумкин оромие пеш аз тӯфон бошад. гапу хабари асосии имрӯз албатта бозам атрофи Реал Мадрид аст ки чӣ тавр новобаста аз мусовӣ дар ҷадвали Ла Лига пешсафиашро зиёд намуд. Жиронаро бошад баъди гирифтани ду холи дигар ҳатто Барса ҳам метавонад аз зинаи дуюм поён фарорад. ин ҳама барои он аст ки дар бозии даври 25-уми Ла Лига дастаи каталонӣ дар сафар аз Атлетик бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрд. акнун бо 56 хол Жирона аз шоҳон 6 хол камтар дорад, вале Барса акнун 2 хол аз ҳамшаҳриёнаш кафо асту Жирона дар Ла Лига 3 бозӣ пайҳам пирӯз намешавад, 2 бохт ва 1 мусовӣ. акнун Баско аз онҳо зур баромаданд. мусовии бегол бо Реал Сосидад агар норма бошад, бох аз Атлетик Билбао дар чунин марҳилаи муҳими чемпионат албатта ки катастрофа аст. вале медонед чаро чунин шуд ки Жирона дигар ба худ намеояд? сабаби асосии ин дар худи зурии Реал аст. баъди оне ки Дон Карло бо шогирдонаш алои чашми бозингарони ин дастаи каталониро гирифт ва Жиронаро аз осмон ба замин фаровард, ин даста ҳоло ҳам ларза ба ҷон чизе аз дасташ намеояд. сценарие ба ҳамин монанд дар Олмон он ҷо Бавария баъди шатаи сахт хӯрдан аз Байер ҳежне ки ба худ биёяд. дар Италия Наполи ба мураббиён квартиран меҷӯяду дар Америка бошад Месси ноором аст. рақами аввали футболи ҷаҳонӣ аз рӯи ҷоизаҳо наву виҷдону номусро ба ёд оварду ба халқи Хитой паём фиристод. ҳамовари Интер Майами Лионел Месси ба айбдоршавиҳо нисбати бозӣ накардан зидди Гонконг ба хотири мотивҳои сиёсӣ ҷавоб дод. вақти охир Мессиро дар Хитой аз барои ноҳурматӣ нисбати Гонконг ва Хитой сахт танқид мекарданд. Месси ҳам дигар ором наистоду барои сафед кардани худ ва кашидани парда аз рӯи ҳақиқат чунинҳо гуфт: баъди бозӣ бо Гонконг бисёр чизҳоро шунидаму хондам. аз ин хотир мехоҳам гапҳои ҳақиқатро бароятон бигӯям. шунидам ки бисёриҳо бозӣ накарданам зидди Гонконгро бо сабаби ангезаҳои сиёсӣ гуфтам, вале ин гапҳо ҳамааш дурӯғанд. агар чунин мебуд, ман ба ҷопону Хитой чандин маротиба намерафтам. бо Хитой муносибати нағз дорам. чӣ хеле пештар ҳам гуфтам, дар бозии аввал дар Арабистони Саудӣ аз барои ҷароҳати мушакҳо бозӣ карда натавонистам, гуфт Месси.
месси мегӯяд дар машқҳо ҳарчанд зиёд талошам кард вале дард пас нашуд. Каме дар ҷопон барои беҳтар шудани саломатиаш бозӣ кардааст вале ягон беҳбудӣ нашуд. Ҳамаи ин гапҳоро месси бо як муроҷиати махсус ба мардуми хитоӣ гуфтааст ва Daily Mail онро ба ҷаҳон паҳн кард. Бояд гуфт ки дар ин бозӣ ҳамчунин Луис Суарес бозӣ накард. Хай инҷо гап ҳамин ки месси агар бо баҳона ба майдон баромадан нахост, рудаи Суарес бошад ба рудаи месси часпидагӣ аст. Ӯ ки набошад ҳамлагари уругваии калондандон ҳам нест. Гапи охир ин ки бо як-ду ҷумлаи баҳона мардуми зираки хитоиро бовар кунондан хеле қинд аст. баъди оне ки зиёдтарин халқи дунёро хафа кардӣ, 2 дақиқа рост истодану бахшиш пурсидан дигар фоида надорад. Дастаи собиқи месси бошад тобистон ҳоло наздик нашудаву даводаи бузориро сар кардааст. Ин навбат нисбати бозингари шоҳинмонанди Бавария гапҳо зиёданд. Барса мехоҳад Алфонсо Девисро аз пеши чашми Реал рабуда аз Бавария рост ба Каталония биёрад. Аллакай хабарҳо аст ки агенти Алфонсо бо директори варзишии Барселона Деку вохӯриам кардааст ки ин аллакай як қадами калон аст, вале Реал дар ин кор аз Барса аллакай 3 қадам пеш аст, зеро агенти бозингари мунтахаби Канада аввал ба Мадрид рафту баъдан ба Барселона омад. Чӣ тавре мегӯянд ҳамаи ҷо ва дар ҳамаи кор аввал бояд ки пойтахтро хабар гирифт. Агар андаке аз гузашта маълумот ҷамъоварӣ кунем, Девис ба футболи Аврупо соли 2018 омад. 25 июли соли 2018 Девис бар ивази 14 миллион евро аз Ванкувер Whitecaps ба дастаи Бавария пайваст ва шартномаи ҳам то соли 2023 буд. Қарордоди ҳозираи Девис бо Бавария то соли 2025 аст. Чашми Реал бошад нисбати ин бозингари 23 сола 2 сол боз калон аст ва онҳо Алфонсоро яке аз нафарони муҳим барои ояндаи наздик меҳисобанд. Вале инҷо чӣ тавре мегӯянд Барса дар нимароҳ дар байн даромадааст ва агар барои Девис пул муҳим набошад, мумкин ӯ гапи дастаи Декуро бигирад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.